Ҷон МС. Имрӯзам 18 январай, рӯзи зодрӯзи ман. Мисли ҳар солина одат буд мада. Ҳар як овози СМС-та нигоҳ мекардам, ки яке СМСи тай. Яке ту тонисти маро табрик карда. Яке ягон чӣ хости барои ман. Наки афсӯс, ягон ташта набудӣ. Ма тар да тай борону тар да таги доми ту. Саёди сайт гашта ки афтод дар доми ту. Ма масти бадам, ягон номера хато кардестам. Гудок мерава, неки ҷавоба надидестам. Он номеро дудали дай телефона, ай диле. Ту чӣ қа беқарорӣ, ором боша, ай диле. Мумкин ӯ хоб боша, соата биту чанди шава юқати ту шав бедор буд, мумкин и режими нав шай. Шаво барвақт ховай, саҳаро барвақт мехеза, гузашт синни 16 нест, 2013, ки ҷонканиёш барои як қичоқи ту боша, пеши чашмои ту да ай ҳама хушрӯ боша. Фикри зиндагӣ набуда, сарш фикри ту будак. Ҳар ду дошиқи озод буден, буден ду кӯдак. Даётай падаркаш ранги ами январ 18-ум буд, намедонист рӯз то бегаҳа да қичоқи каждум буд. Ӯ да калодай ҳаёти ту беҳтарин дама буд. Қичоқи утоқ ай ту, ай ту, ай ҳама буд. Хиёнат кард, иштоқат кард, донистагиша қир кард. Мехост ки бигад, наки СМС нависта, кур кард. Ӯ ранги ту набуд, ӯ ай ҷудошавӣ метарсиду ба қадри ҳар минути қати ту буда мерасид. Ӯ мехост тӯй кунен, мехост ки фарзандат бита. Аҳози ақаллан ҷавоб дая зангат бита. Интизор будак зангота, тоқат мекард ҷангота, кор накард, намондиш, хатя шанс доштак чанд ҷода. Рашкои дурӯғу беасоси тура бовар мекард, фикри ояндаша не, фикри тура да сар мекард. Ӯ ҳарраи зиндагида ба гапи ту равон шидай, кӯдакиш қати ту буда, қичоқи ту калон шид, дугона бозирам бас кард, румолдози хонашин шид. Ту Фарҳод нашидиш, неки барои ту ширин шид ӯ Лайлии бемажнун. Ту Маҷнуни чанд Лайли мегуфта, хиёнатат кардай, баханда мегуфт майли, ба дили пирша тоқа кафонда мекард гирья. Суратҳои якҷомона нигоҳ карда, ай галерея сад мошин ман карда пешиш, лекин нашиш бар қасдат. Ӯ ай ҳичи кам набуд, ӯро меомад ай дасташ, ай хати кашида набромад берун, аю хат дур буд. Барои дидани корҳои бади ту духтара кур буд. Ту тар да тай борон бошӣ, яке да таги домуш, ҳар вақте мебинӣ борона, бики ёди номуши бороно. Бисёр чиза аю канда ту да дода, аки ай ту мекана, неки ӯ да надода. Даётай гуфта буд, ки тайёрай ту да худша бахша, бахшид, гирья кард. Борон буд, квартирай 46-та хитой бозор даётай падаркаи аввалинаш урон рӯзи боронӣ буд. Мӯҳои зарди тарш шу қадар проблема дошт, неки қати ту ором буд, ба ҷо мекардаш коша парки Рӯдакӣ. Борон буд, ози ту тар да тай борону, ӯ хонаи гармда ёди ту надорад, да сараш қичоқи шавҳарда. Ӯ ҳақ дорад барои зиндагии хуб, худаш хуб буд. Гузашт давраи уждаташон бепарво да клуб буд, ози кентошон да клубан, худаш да тай боронай, барои ки ёд кардай, гӯё ёд кардай авроҳа. Касе ки дига намияшон ба умедаш наша, сараш терава, ту доғ да бахти сафедаш наша. Хабар надошти, чақаш дар мекард дар қичоқат боша, аки ӯ бехабар тиждат ки мумкин расшод бишай.